29 нафар сокинони шаҳри Бӯстон дар ҷангҳои мусаллаҳонаи кишварҳои хориҷа қарор доранд. Ин маълумотро раиси шаҳри Бӯстон Мавсума Муъинӣ зимни нишасти хабарияш иттилоъ дод. Ӯ ҳамзамон аз сатҳи ҷинояткорӣ дар шаҳр маълумот дода зикр намуд, ки дар давраи 6 моҳи сипаригаштаи соли 2022 дар шаҳри Бӯстон 100 ҳолати ҷиноятсодиркунӣ ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 2 ҳолат зиёд мебошад. Аз ин шумора 26 ҳолати содир намудани ҷиноят аз ҷониби 18 нафар зан ба қайд гирифта шудааст. ҷиҳати баргардондани сокинони шаҳр дар ҷангҳои мусаллаҳонаи хориҷа, Мавсума Муъинӣ гуфт, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр дар якҷоягӣ бо мақомотҳои қудратӣ тадбирҳои заруриро амалӣ карда истоданд. Сокинони шаҳр ба набудани ҳаракатҳои ифроти аз ҷумла иштироки сокинони шаҳр дар ҷангҳои мусаллаҳона дар хориҷи кишварӣ бовафо ҳастанд. мо айни замон як нақшаи муштарак бо сохторҳои дахилдори қудратӣ ба тасвир расондем. аз ҳисоби худи роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроии давлатии шаҳр ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ гурӯҳҳои кори таъсис ёфтанд ва анҳои гурӯҳҳои кори ҷиҳати пешгирӣ намудани шомилкардии сокинон махсусан наврасону ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ва барои баргардонидани анамин сокинони шаҳр, ки дар чунин ҷангҳои мусаллаҳона қарор доранд, пайваста корбарӣ рафта истодааст. дар ин самт ҳамарӯза корбарӣ рафта истодааст. дар баробари ин ҳамзамон раиси шаҳр аз ба қайдгирӣ акти никоҳ ва сатҳи бекоршавии он дар шаҳр маълумот дод. Зикр гардид, ки танҳо дар давраи 6 моҳи соли равон аз шумораи умумии онҳое, ки акти никоҳ бастанд, 41 нафар никоҳи худро бекор карданд. никоҳ албатта мутаассифона ҳам бекор кардани акти никоҳ зиёд шуда истодааст. ба қайдгирӣ зиёд шудааст. ин хурсадиовар аст. лекин шумораи бекор кардани акти никоҳ дар 6 моҳ ба 41 адад расидааст, ки нисбат ба соли нимсолаи соли гузашта 9 адад зиёд аст. дар идомаи нишасти хабарӣ аз фаъолияти корхонаҳои саноатӣ низ маълумот пешниҳод шуд. Гуфта шуд, ки аз соли 2017 то имрӯз бо иштироки пешвои миллат дар шаҳри Бӯстон 17 адад корхонаҳои саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда, дар натиҷаи он сокинон ва дигар шаҳрвандони минтақа соҳиби ҷойи корӣ гардиданд. Гуфта шуд, ки танҳо дар давоми нимсоли аввал аз ҷониби 4 корхонаи саноатии шаҳр ба маблағи беш аз 1 миллион сомонӣ маҳсулот ба хориҷи кишвар, алалхусус ба ҷумҳуриҳои Россия ва Беларусия содирот карда шудааст. Содироти ин миқдор маҳсулотро раиси шаҳр кам шуморида, зикр намуд, ки то охири сол содироти маҳсулоти саноатиро ба кишварҳои хориҷа бештар мекунанд. ин кам аст албатта кам аст, лекин иқтидори корхонаҳо зиёд аст. мо ҳоло корбарӣ карда истодем. дар инҷа корхонаи сухпак содирот карда истодам. Точфилиз аллакай ба Федератсияи Россия, Беларусия бо Беларусия ҳамкорӣ карда истодам. Евразия опои ташнашикан тамоми зиёдшаве ҳаст, барои ки корбарӣ бо корхонаи анамин нуртез, ки бисёр имкониятҳои хубам доранд, онҳо аллакай созишномаи ҳамкориам бо кишварҳои хориҷӣ аллакай ҳозир гуфтушунид карда истодам барои ба тасвиқ расонидан. Ман бовар дорам, ки дар нимсолаи дуюм, яъне дар ҷанбасти сол ин нишониятҳо бояд бошад. бунёди корхонаҳо агар аз як ҷиҳат ба рушди соҳа мусоидат намояд, аз ҷониби дигар шароити хуби кориро барои сокинон муҳайё мекунад. Дар давраи соли 2022 бо бунёд гардидани якчанд корхонаҳои хурду бузург, шумораи муайяни сокинон низ бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. умуман дар ин давра танҳо дар соҳаи саноат 114 адад ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ 457 ҷойҳои нави корӣ таъсис ёфтанд, ки мутаносибан нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 21 адад ва 197 адад зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ дар шаҳри Бӯстон корхонаҳои истеҳсоли қубурҳои оҳнин ва профилҳои ганҷовар, корхонаи истеҳсоли мехи печони нуртез, корхонаи истеҳсоли маҳсулоти заргарӣ ва армағонии зари суғдӣ, корхонаи воҳиди давлатии фулӯзоти нодири Тоҷикистон ва корхонаи истеҳсоли халтаҳои калонҳаҷми Суғдпак 2 мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта бошад ҳам, инчунин дар ин давра 3 адад корхонаи нави саноатӣ, яъне корхонаи истеҳсоли хӯроки паррандаи Камоли Ворис, корхонаи истеҳсоли гази оксигении ваҳдати Бӯстон ва коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикани саразми Бӯстон ба феҳрасти корхонаҳои саноатии шаҳр ворид карда шудааст.
раиси шаҳри Бӯстон Мавсума Муинӣ гуфт, дар нақша аст ҳар сол дар шаҳри Бӯстон 5 корхонаи саноатӣ сохта мавриди истифодабарӣ қарор дода шавад. Гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов бори барномаи иттилоъоти имрӯз.